Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз ман обеда барои очам инҷода камтар падлив тайёр кардам. Гӯшту сабзию пиёз тамом, хевай не картошка нандохтам. Ва инҷода барои мо хомшӯрбо кардам. Инҷода картошка мондам барои вай падлив. Наисен дӯстони азиз, шумо падлива чӣ хел мекунед, чӣ меандозед ша. Ман ҳозир кардам беҳад ба мазза шудагӣ ҳастай ки аҷоибот гӯё. Ана мехел берун имрӯз офтобаки хушрӯ. Трезак шуда монда бегам ки то ки ҳавл нашавад трезаҳо всё равно ҳавл мешавад. Ҳозир ман равам утюг кунам. Либосои утюг кунам, я бора монум шунаю барои ки суш ва стирка мондагӣ ҳастам. Нилуфар ҷумин. Дӯстони азиз, ман бо ошхонада инҷода картошка мондагӣ ҳастам барои ужин. Инҷо дадам омадан вай овардан варении шафтолу. Имрӯз ман варении анҷир кушодагӣ будам. Барои субҳона блинчикати хурдан беҳад ба мазза шудагӣ аҷоибот. Ана мехел ҳозир ин тайёр шавад, ужин мекунем. Инҷо Нилуфара бинан як дона блинчика монда, як донаша. Мана дӯстони азиз, бо инҷо дадам намедонам чӣ овардем. Инҷо себай, инаш чӣ бошад? Бах мандарин овардем. Кӯдакона бинанд ки тамом пеш ай алхудхӯрӣ набинанд. Ва инашам себай. Ҳамаша шушта монум як бора. Нависен дӯстони азиз, ман ҳама вақт мевагиҳоя вай кати фери кати мешум. Губка катию фери кати барои он ки бинед дӯстони азиз чӣ хел чиркин аст. Ҳаракат мекунам ки хел фери кати шуда тоза кунам шуна. Хуш. Сёвуш. Сёвуш мана гум шудаги аст. На рафт биёр шуем шуна. Ана дӯстони азиз, инҷода ҳоли бо ним соати дигар вақт аст барои стирка. Ма ҳама ҷои шуда тоза кардам, посудои шудам. Ина приоб карда мондам ки то ки паго саҳар хеста чой монам. Ана мехел дӯстони азиз, чӣ гапе доштам, гапам аёдам буромад рафт. Гӯем ино чӣ ко кардиян ино. Инҷо рақси бозӣ рафтистай. Ана мехел имрӯзи дароз кору барои карда шудем. Акози фикри субҳонада чӣ тайёр кардан дар кор ҳастай гуфта фикр карда шудам. Ҳозир мерам як телефонда список мекунам, списки продукта барои ки паго продукта харид рафтан дар кор. Ҳамин хел ҳаракат мекунем ки дар як моҳ як бор рафта продукта нормални харем ба барака ҳастай да. гӯем хел мебарад анча. Агар ки хел ҳар рӯз гирем, агар умуман амин 2 рӯз 3 рӯз мебарад дар назарам тамом. Барои мерафтам нормални гӯем харид мекунем барои ки ҳам порошоку ҳам хали чизо тамом шудаги ҳастанд. Мо бисёртар барои ҳамин хали калбаса палбасаша ҳамҷа тухм хали чизо ҳамҷа ҳам мехарем. Порошоку ҳам хали чизо гирифтан дар кор. ҳозир шита ҳамаша фикр кардан дар кор. барое ки вақте ки бозор мерӣ гашта мебиёӣ ба ёдот мезанад ки ин набудай вай набудай. Гуфтам хел мешинӣ. Ана мехел дӯстони азиз, ман равам корума кунам. ҳоли барвақтай. Нагуфтам титина кардия. Молодец шумо. Небинед дӯстони азиз, кӯдако ҳама мишкошна оварда ҳамҷа ҳамирӯз пакета кушодан ҳамара тит кардан. Ман ҷош боло тит игрушка пигрушкаҳо. Ана мехел дӯстони азиз, инҷода ноутбук пагоҳ мехоҳам ноутбука бурда соз кунам, фурӯшум. Умуман гӯем нақшаҳо бисёр ҳастаю, лекин пул намерасад ба фикрам. Умуман амин флешкаву ҳам хали чизои ноутбук беҳад қимат ҳастанд. 1000 сомон 500 сомон ҳам хали чизо. Хай мебинем паго хани бозор равем чӣ гап мешавад. Шавҳарама интизор. Ман ин гили мана бинед дӯстони азиз вообще
калон намешад. 1 сол зиёд шуд, ҳамин дута ҳамин баргча кардаги ҳастай, тамом дига ҳечи не. Вообще калон намешад, намедонам барои чӣ. Лекин беҳад гул манда маъқулай ҳамин денежный дерево мегӯям чӣ хел мегӯям. Яке истодай хай истадам хел. Яке бо яке дарахти калон мешад ягон сол пас. Ва имрӯз дӯстони азиз ман фақат ҳамин раковинаи ҳамомхонаам тоза кардам, успед кардам гӯем. Имрӯз не балки дина тоза кардам, ҳама ҷоша боси равнам хел чиркин шудаги ҳастай. Ман ина истифода бурдистем, ҳам даруни мошинада меандозам ва ҳам хел дастшӯида ҳозирашда, барои он ки ваяш нағзош поёнда истодем даруни шкафда. Ҳаминаша имрӯз истифода бурдистем. Асос он ки дасти одамо хушк намекунад. Либосое ки масалан яхел либосое ки порошок кати мешӯишона ҳам хел хушк мекунад, ҳам хел шох ҳастанд. То утюгшон накунӣ мулоими хушрӯ намешанд ку. Ихел нечхел ки кондитсионер меандозӣ ку ҳам хел мулоими хушрӯ мешавад. Лекин ба фикри ман бо ҳамон собуни сиёҳа хидаша айтёрка гузаронда ё ягон хел карда андозен ба фикри ман хушрӯтар ҳастаю. Лекин ин жидкиш дар назари ман чим чӣ хел аз ҳадди бад намедонам сусти бада чӣ хеле ҳастае ки ҳама хели ранги жиле барин ҳастае. аз машода мебинед ранги жиле барин ҳастае ҳами хел хай истифода бурдистимҷа. Тага бозорам яке бо ягон нағзош ба неги хушрӯ собун мекунад, хушрӯ мешуд, тоза мешудам хел ё тозагиш ваиш вообще бӯи безеб ё ки ягон чӣ намекунадам, фақат хушрӯ ҳастаю. Хай ҳам хел ман рости гап умуман вообще чанд хашид ки хунда вообще аҳамият наметиюм. Хели вайда шуштанда ҳамин субҳона мехезум, ҳамин дастрома мешум, тамоми хелгӯи ки крему маска ва хели чизоя хела шуд ки истифода набурдистам. Истодан ҳамон креми ман ин крема мемоламу тамом дастромда хевай намекунам, барои он ки беҳад монда мешавам, пас раза хоб мерам. Дӯстони азиз, ин хона омадам, Салмона инҷо касим овард, барои он ки доду бедод дошт. 5 минут ман ҳамин дастрома шуда крем карданда доду бедодам. Хеле дӯстони азиз баъзе ҳамина фикр кардам ки кай ҳамин хонаҳои мо дар мебел мешад, кай инҷода мо диван месозему ойнаш гатию, кай ҳамин хонаи комнатаи отдельни худи одам мешад, детски отдельни мешад. Беҳад нағз мо барвақт мекарданӣ будаму, лекин аз сабаби ки ҳамин хонаҳо гарм нест, зимистонда хунук ҳама дар як хона ҳастай, барои ҳамин хотир ҳамин хел аҳвол ҳастай. Барои ҳамин одам фикр мекунад ки ана всё равно зимистонда дар инҷа хоб намерӣ, биё лучше ҳоли камтар истад, лучше дига чӣ кунем ҳамхел карда, баъд ҳамин кати одам вай наметавонад карда. Чӣ гӯям, баъд ҳамин намедонӣ ки зимистона мегӯӣ всё равно ҳама як хонада мешинем гуфта намекунӣ. Мехоҳам ки ҳамин хел ҳама хонаҳо отопление дошта бошад, як хел гарм бошад ва чӣ хел гӯям, ҳама ҷода як хел гарди. Касе хоҳад куҷода кадом комната хоҳад хоб равад, на ин ки масалан ин хона гарма, инҷа рафта хоб равем, инҷода нагардем, инҷода шинем. Анам хеле хай умуман гирем дӯстони азиз, иншоллоҳ мешудагист ин хонаҳои мо дам отопление, барои он ки плита кати беҳад душвор ҳастай хонаҳои гарм кардан, кондитсионер кати плита кати қин ҳастай, барои он ки хонаҳои мо калон-калонай. Дар ҳақиқат бо свет кати 1000 сомон мешад агар ки мо ҳама хонаҳомона як хел гарм кунем, агар гӯем мо ҳашта. Анам хел дӯстони азиз, хайр дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худотона эҳтиёт кунед. Манам айн Салмонам барам хобонумша, барое ки хобаш омадай. Мана хай гӯ Салмон, хай гӯ барам хобонумша. Хулигана хоб намерад, беҳад кам хобагай, мана мушт карда истодай. Салмончик, хайр дӯстони азиз.